нурали шоҳиён раиси донишгоҳи давлатии Данғара рӯзи 21 июл дар нишасти матбуотӣ дар ин донишгоҳ гуфт ба хотири решакан кардани коррупсия тасмим гирифтанд ташаббуси ошкор кардани омӯзгору донишҷӯи фасодкорро ба роҳ монанд. барои ошкор кардани омӯзгори порагир ба донишҷӯ 3000 ва барои донишҷӯи порадеҳ 5000 сомонӣ ҷоиза пешниҳод мешавад. нурали шоҳиён дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт ки ин маблағҳо аз ҳисоби буҷаи донишгоҳ пардохт мешаванд. донишгоҳи давлатии Данғара дар баробари риштаҳои буҷавӣ инчунин риштаҳои тиҷоратии таҳсилро дар бар мегирад. нурали шоҳиён раҳбари донишгоҳ гуфт дар ин муассиса ассотсиатсияи ҷавонон бидуни коррупсия ташкил шудааст ва ба ҷавононе ки мехоҳанд дар ин кор ҳамкорӣ кунанд ваколатнома дода мешавад. از 1 سپتامبر یک تا وکالتنامه مخصوص کردیم که هر یک دانشجوی دانشگاه دولتی دنغره را وکالتنامه میتیم که وای اعضای اسوسیاسیون جوانان بدون کروپسیا است نوشتگی است. یعنی تقریبا همچنین معنا دارد. اوید اون در حقیقت دانشجو اعضای اسوسیاسیون جوانان بدون کروپسیا بوده این معنای اون را دارد که دانشجوی مذکور کودکس اخلاقی مذکور را پورا رعایت میکند. در حالت ویران نمودن کودکس از دانشگاه به بازگشت خارج کرده میشد. айни замон роҳбарияти донишгоҳ нагуфт ки механизми ошкор ва собит кардани факти порагирӣ чӣ гуна ба роҳ монда мешавад ва то куҷо ин ҷараён бидуни ҷалби сохторҳои дахлдори ҳифзи ҳуқуқ амал хоҳад кард ва ба меъёрҳои қонун мутобиқат мекунад. маҳмуд хоншоев як масъули вазорати маориф рӯзи 21 июл дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт сар аз соли 2009 дар донишгоҳҳои олии кишвар барномаи муқовимат бо ришваситонӣ роҳандозӣ шудааст ва дар доираи он муассисаҳои таълимӣ бо роҳандозии иқдомҳои мухталиф аз ҷумла ташкили саволномаҳо барои муайян кардани сатҳи коррупсия дар таълимгоҳҳо дар ин самт кор мебаранд. ҳадаф аз ин барнома ба таъкиди шоев барҳам додани омилҳои ришваситонӣ дар соҳаи маориф аст. маҳмуд хоншоев афзуд: телефони боварӣ доранд, қутиёваи чӣ доранд, аризаи донишҷӯноваи шуд баъд ҳар саволнома мегзаронанд, мисол гирем чӣ мекунанд. мақомоти маориф аз иқдоми пешгирифтаи донишгоҳи Данғара ки ҷоизаи пулӣ ваъда медиҳад дастгирӣ мекунад ва умедворанд ки ин роҳ метавонад дар бартараф кардани ришваситонӣ дар донишгоҳ то ҷои мусоидат кунад. ин ташаббус дар ҳоле садо медиҳад ки таҳқиқоти мизони коррупсия дар Тоҷикистон низоми маорифро дар баробари беҳдошт ва сохтори ҳифзи ҳуқуқ аз осебпазиртарин бахшҳо дар баробари фасоду ришвахорӣ унвон кардааст.